дар оилаи тухтабоқиевҳо кашонидани об аз деҳаи ҳамсоя вазифаи ҳаррӯзаи Фарҳоди 13 сола аст. ин хонавода 5 фарзанд дорад, 4 нафарашон мактаб мехонанд. то аввали имсол дар як хонаи калон ҳамроҳи пайвандонашон зиндагӣ мекарданд. падари хонавода Рустам кору маоши хуб дошт, вале моҳи апрел маълум шуд ки саратон дорад ва сараш ҷарроҳӣ шуд. баъди ин аз онҳо хостанд ки хонаро холӣ кунанд. тухтабоқиевҳо дар кӯча монданд ва дӯстон дасти кӯмак дароз намуданд. ин вагонҳоро раиси шавҳарам дод. бародаронам оварда инҷо гузоштанд ва мо ба вагонҳо кӯчидем. 3 вагонро ба ҳам пайванд ва ба ҳадде гарм карданд. ин оила мегӯяд $200 нафақаи маъюбӣ мегиранд ва наметавонанд шароити зиндагиашонро беҳтар кунанд. рӯзгорашонро аз ҳисоби чанд мурғу 2 гов пеш мебаранд. нон мехарем. барои таъмини ҳар кӯдак дар рӯз 400 тангаи сарф мекунем. ихтиёриёни барномаи мо бо шумоем барои шиносоӣ бо ин хонавода омаданд. дар арафаи соли нав онҳо аз хонаводаҳои муҳтоҷ барои бобои барфӣ нома ҷамъ мекунанд. чунин оилаҳоро аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ меёбанд. аз бобои барфӣ чӣ орзу кардӣ? боронӣ. чаро бозича нахостӣ? ман кӯдак нестам. гулчеҳра ҳам нома навишт. орзуи ӯ доштани об дар хона аст. қубури обро метавон аз деҳаи ҳамсоя гузаронд, вале тухтабоқиевҳо барои лула ин пулро надоранд. барои мо гуфтанд $1000 лозим аст. ба банк рафтам, хостам қарз бигирам, аммо чун шавҳарам маълул аст, қарз надоданд. лоиҳаи нома ба бобои барфиро 2 ихтиёрӣ оғоз карданд ва он ба як ҳаракати ҷумҳуриявӣ табдил ёфт. имсол барои бобои барфӣ 3000 нома ҷамъ карданд. теъдоди онҳое ки мехоҳанд орзуи афроди ниёзмандро амалӣ кунанд бештар мешаванд. орзуҳои онҳо кӯдаконаанд. ҳеҷ кас телефон ё планшет хоҳиш накард. бозича орзу мекунанд. якеашон фақат боронӣ хостааст, зеро зуд медарад. ман фикр мекунам тӯҳфаҳо бештар аз ин мешавад, зеро мо дидем ки на кӯдакон ва на модарашон либоси хуб надоранд. гулчеҳра ҳамчунин хост ки бо маводи ғизоӣ кӯмак кунанд, зеро новобаста ба он имсол барои оилаашон мушкилоти зиёд овард. орзу дорад ки соли кӯҳнаро бо дастархони идона гусел мекунад.